мардуми тоҷикистон дар осиёи миёна бештар диндор мебошад раҳмон тафтиш намудани соҳибкоронро манъ намуд ӯзбекистон имом хатибон ба рӯзномаҳои давлати обунашудан маҷбур мекунанд нашрияи бритония the telegraph харитаи диндории дунёро нашр намудааст чӣ тавре ки нашрия қайд мекунад рейтинги мазкур дар натиҷаи гузаронидани пурсиш аз ҷониби ташкилоти win gallap international солҳои 208 209 ва 2015 қайд шудааст дар пурсиш посухгӯяндагон ба суоли оё шумо худро диндор меҳисобед посух доданд тибқи маълумотҳои нашршуда кишварони осиёи миёна дар rейtинг ба таври зайл ҷойгир шуданд дар тоҷикистон 85 фоз аҳолии худро диндор меҳисобад дар туркманистон бошад 80фо қирғизистон 72 қазоқистон 64 фо ва ҷойи охирро ӯзбекистон ишғол намудааст ки 51 фоиз аҳолии худро диндор меҳисобад тибқи маълумоти пурсиш бештари диндорони ҷаҳон дар кишварҳои африқо ва шарқи наздик мушоҳида карда шудааст ба рӯйхати панҷ кишварони бештари диндор давлатҳои эфиопия малавӣ нигерия шри-ланка ва яман дохил шуданд раис ҷумҳури тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ба ҳама намуди тафтишоти фаъолияти соҳибкорон дар соҳаи истеҳсолот моратория эълон намуд қарори мутобиқшудаас ҷониби раҳмон санаи шод январ ба имзо расид чӣ тавре ки хадамоти матбуотии раисҷумҳур иттилоъ медиҳад бо қарори мазкур шахсони соҳибкор дар соҳаи истеҳсолот аз ҳама намуди тафтишот ғайр аз тафтишоти нақшагӣ аз ҷониби оҷонсии мубориза алайҳи коррупсия бонки милли прокуратураи генералӣ палатаи ҳисобӣ ва кумитаи андоз озод карда мешаванд мурод аз эълони мораторияи мазкур дастгирӣ намудани давлат истеҳсолоти соҳибкорӣ буда барои афзоиш додани потенсиали саноативю экспортӣ мебошад иброз намудан дар хадамоти матбуотии раисҷумҳур вале ба ақидаи коршиносон қарори мазкур на барои беҳбудии шароити соҳибкорӣ балки эҳтимолан барои шӯҳрат пайдо намудан карда мешавад мушоҳидон қайд мекунанд ки бо қарорҳои зерин раҳмон бештар равиши сиёсати шӯҳрат пайдо карданро пеш гирифтааст ва бо ин услуби сиёсатбариро иваз менамоядэҳтимолан раҳмон аз ҳамкасбаш раисҷумҳури ба ном ислоҳотгар шавкат мирзиёев ки барои обрӯ пайдо кардан дар кишвар ислоҳотҳои косметикӣ мегузаронад мутаассир шудааст дар масҷидҳои ӯзбекистон бо фармони ҳукуматдорон эмом хатибон барои обуна гаштан дар рӯзномаҳои давлатӣ мардумро маҷбур менамоянд оиди ин мавзӯъ дар ҳамсуҳбат бо озодӣ сокини маҳаллӣ хабар додааст моро маҷбур мекунанд ки барои обуна гаштан ба рӯзномаҳое ки касе онро намехонад 30 6 ҳазо0 сум яъне се-6 доллар пардохт намоем ба гуфтаи имом агар мо ба нашрияҳои мазкур обуна нагардем масҷидамон баста мешавад мегӯяд намозгузори масҷиди эски қовунчии ноҳияи янгиӯл ғайр аз ин ба гуфтаи ӯ намозгузорон маҷбур карда мешаванд то китоби муфтии ӯзбекистон усмонхон алимовро бихаранд китоби нави муфтӣ баромадааст ва аз мо талаб намуданд ки онро харидорӣ намоем мутмаинам ки китоби мазкурро намехонам вале чораи дигар надоштам ва онро харидорӣ намудам дар мо одат шудааст ки имомонро гӯш намоем бинобар ин ҳукумат бо воситаи имомон бо баҳонаҳои гуногун нашрияҳое ки дар байни хонандагон шӯҳрат пайдо накардааст ба обуна гаштан маҷбур карда истодааст имомҳои мо масъулиятҳои асосии худро фаромӯш намуда ба хаткашон табдил ёфтанд мегӯяд шарифҷон имоми яке аз масҷидҳои шаҳри хива мегӯяд ки идораи рӯҳонии мусулмонони ӯзбекистон фармон додааст ки дар байни намозгузорон ташвиқот бубаранд то ин ки ба нашрияҳои давлатӣ обуна гарданд мо бояд нақшаи обуна гаштанро ба миқдори як мллион сесд ҳазор сӯм яъне ҳас0 доллар ба итмом бирасонем бинобар ин аз намозгузорон маблағи зеринро ҷамъоварӣ намуда истодаем агар маблағи ҷамъ кардаамон нокифоягӣ кунад маблағе ки аз садақот ба масҷидамон ҷамъ шудааст илова менамоем гуфт имом хатиби масҷиди шаҳри хива сиёсатмадорон бар он ақиданд ки бо услуби зерин ҳукумат кӯшиш дорад то ин ки хараҷоти ташвиқоти худро аз киссаи сокинони кишвар бигирад